ассалому алейкум ба ҳама апаҳу хоҳарои азизи меҳрубон. Компания барои шахсоне ки перви шакшона мегзаранд регистратсия шудагианд нави чоко закасона ки кардем 8 намуд духе, нами 8 намуд духе ки шумо дар ҳамаи расм мебинед. На вибор духтаро якташа интихоб мекунен, 1 рублда шумода падарка мебиёяд. Фаромӯш накунен, перви шактона мегзарен, следующий каталог аллакай шумода туҳфа мебиёяд. барои ҳамин қад шанса ай даст натиен, 1 рӯз пешай қадамҳои аввалини худтона дар бизнеси худтон бумонен ва ҳамавақт муваффақ бошен. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Коргонем барои шумо куртаҳои арӯсиро аяму дуконе ки мо чакано будан ку сёмка кардем. Аямуҷа ҳозир бо фақат куртаҳои модни арӯсӣ индийский Хуррам Султон туркӣ анамёра намоиш метем. марҳамат пешай тамошо кунанд як лайк мемонем. мо барои шумо ҳамаша хати савдогар ҳамин номре ки дар поин ҳастанд ай савдогаранд. хати савдогар ҳардумон абзор мекунем тамошо кунем. Инай либосои туркиян, инайош индийскиян. Сангошон ручной кадагиан, прокат дан дорем, фурӯш дан дорем айё. Инайош индийскиян, индийскиёмо ассортиментш бисёрай. ҳозир индийскиёра ҳам туйда гирифтестан, ҳам фотосессияда гирифтестан. Мисол норак мераванд, тарафҳои қалаи Ҳисор мераванд, фотосессияда айё хушрӯ гирифтестан. Не украшениёшон хатиай. ҳои даве кадаги ҳамаш тайёрай. Расветкош ҳастай. Бо Хуррам Султонои туркӣ дорем. Хуррам Султонои туркӣ дарундай. ҳамаша ҳозир нишонтон метавем. нархи иёра шумо гап мезанед ягон ки барои бифаҳманд нархошон фурӯш дан дорем, прокат дан дорем, айпеш биён ҳамаша маслиҳат мекунем. арзон кадом метавем шуна. ҳамаш айпеш биён а? Ҳо, хай ҳозир нархи фурӯша мегем, харидорш ҳастай, прокат мегирифтагиш ҳастай. ё рушной работа на? Чӣ хела? Ино корои дастиян, ҳамаш корои дастиян, даст хай духтагиан, ё ягон тушна меғалтан. Сифатҳои хуб хатиян. ҳама намудча дорем, заказ дам қабул мекунем, заказ кунанам метонем дастрас када. дар бораи ҳамиё маълумот тен? Ино хуремои индийски чиян, Ӯзбекистонан ё моделош хубан, худмода хушрӯ гирифтесан айё, фотосессияда мегиранд, ана туйда мегиранд, дарни ресторанда, о чӣ мегӯянд ку духтартӯй мегӯянд. Духтартӯйда мегиранд айё. Хушрӯ комплект када агар прокат бигиранд, хоштилоша метем дурнушда, ана турша метем, украшениёша метем дурнушда, ҳамаша медроя. ҳамаш дарнаш медоя. ҳамаш дурнушда медроя. Вақти прокат гирифтан ҳамаш дурнушда медроя. Вақти ки харидан мисол бароиш адел ҳисоб мешаванд. Инай моделош ҳам ҳастанд, ин моделҳоам хушрӯ рафтестанд. баъд не Хуррам Султонои Туркия. як тараф бирем, ҳамин тарафа бирем баъд. Инай моделош ҳозир нишон. Ӯзбекистонан а? Иноам Ӯзбекистонан, не ки сифатҳои хубанд, зарои тоза қатиян, сиёҳ намешаванд барои мехаридагиё. Сангошам сангои тоза ручноян. ана одамои прокат мегирифтагиам ҳам хелчи ки гуфтам комплекташ қуштило метем, қуштило маъқул набоша, каронаша метем, дурунош дар тур дора, украшениёша метем, ҳамаш дар дурунош медроян ё. Фасонан сангош тозан ручной хушрӯайда. Моделои наван ё. Юне ки остинош аҷоиб да я? Остинош хушрӯан ёро. Остинош остино мода шудагиан, айё бисёр гирифтесан. як бор дига ма ира пеш шумо да нишон метавам. Кадомеш ки маъқул мешава, инами номре ки поён да ҳаста ай савдогарай. Шумо метавонед ки прамои хати савдогар гап занед, чизотуна заказ кунед, барои рӯзои арӯситон вибр карда бигиред. Хай и болода ё ҳама ё турои арӯсиян. Турои арӯсиян а сарандоз меган а? Ё сарандозои арӯсиян. Сарандоз меган. Ина намуд моделои новинкашам омадагиай. Ина сангои тоза қати ручной. ай расветка дорем, баъд индийский омадагиан, индийский майдатар арзонтараш бу не цвет ба цвет задаги хушрӯш омадагиан, ҳама ин намудаш аст ай сиё сафеду сирх сар када толи бу цвет ча аст ёра. Инош сар мешаванд, гуфтем ку Хуррам Султонои Туркӣ ки мақсад ози мод дадан, бисёре ки арӯсо пӯшидестан айё. Ё ози фотосессияда хушрӯ гирифтан таракои шлейфдорам бадиё да, ина хел. Штошон дроз шлейфдоран. Ё хушрӯ мераванд ози. Ё нархошон 5000 ай. Ана барои прокат боша агар 600 сомон додестем. 600 сомон прокат. Комплект шикатия чизои хучай.
расветкош бардовияй, савзай, сирхай, темно-синияй, серияй. Расветкои хушрӯ дорад. ина чизе ки шумо дидестен ҳамаи ҳамё поён даки аст нами поён номри савдогара метавонед қатиш прамои гап занед. Чанд моделҳои навинка омадагиян, ё ба қарибӣ омадан, ёшам хушрӯанд. Нигоҳ кунед, галоши хушрӯай, сангои тозаанд, дастдӯз кардагиян, ёшам фасонай. Аём туркиян ё ки ё турки нестан? Ё турки нестан, ё Фақат ҳамин сета туркия? Ё сета туркиян, бо падзакаст мақсад кадом расветкаеш ки чӣ нусхаеш ки дар кор мешавад. Иҷа ҳама украшениёро метиҳем вақте ки чӣ кардан? Вақти прокат гирифтан украшение полный комплект када метиҳем. Ҳам қай ки макияж намекунем тамом. Макияж намекунед? Дигар мондагиёш ҳамаи украшениёшам метиҳем. хотиррасон мекунем ки арзонтарин ҷо ҳами ҷай метавонед ки муроҷиат кунед. қаттон хушрӯ гап мезана, ответ мета. Бо скидка ҳам дора. Касе ки номи канали Libos TV гап мезана меоя, скидка ҳам мекунад барои арӯсако. Анамиш беҳад фасон будааст. И прокати чандае? И прокат 600 сомон. 600 сомон. 3-4 рӯздай 600 сомон. Полный комплект када метиҳем. 4 рӯзда, ҳа? Маромад бинед 4 рӯза мегирем шумо. Як рӯза не, 4 рӯза мегирфтад дастем. Дидед? И материалш балхай бо хушрӯан. Мақсад ози айни ами фасли озирада камтара гармтара да. Тури нестан ё. Как раз барои ҳозиран. ҳозир мепӯшидаги чизон. Ин аёшам хушрӯ аё ластан, ё хушрӯ омадаган остиношуна бина ина. Остиношаш нишонтон. Фасони бад задаган. И остинш бовар кар. Как калон буда я? Остинш хушрӯ айда ё. Нон мебара. Нон бара ка, арӯс нон мебара, насуда дастш. Ина ордбезон мекунан кун чизо да хушрӯан. Духтартӯй мекунан ордбезонда хушрӯан ё. Значит метавона ки арӯс 3 рӯз истифодаш бара, 3-4 рӯз метавона истифодаш бара. Мисол никоҳ да мегиран, айнаи сафедон никоҳ да мегиран, ордбезон да мегиран. Ана баъд дуруни ресторан да мегиран духтартӯй да. Мисол метавонанд ҳам никоҳ да пӯшанд, ҳам духтартӯй да пӯшанд, баъд биёранаш. Ду бор истифодаш баранд. Инаёшам нусхаи навинкае. Инаёш. Ё чандиам? Ё прокатошон инаи 4 та, ё 600 сомон. 4 та. Ё фурӯшдан ҳастанд. Фурӯшда ё 3000. 3000. Ё навинкаан. Моделҳои ин ё дагестанский меган. Ё хушрӯан, ё расветкаи сафедаш ҳастай. Оли омадест ҳамаш раҳдай расветкаи сафед дора, сирх дора, бардои дора, ҳама инам душ ҳастанд ҷигари. Ина инҷадай. Ина оли руша. Ҷонеста кашон карданда. И остиноша. И остиноша, ина моделҳои наван ё. Ина поён даки диден ку, ина остинои ваён, и расветкаи савзша. Расветкаи савзша. Ина сафед чай. Ма ина ёра бигирем ки бибинам, ина дагестанский, а? Мусулманский, дагестанский. Ина марона бибинем. Ҳама ҳамё остинош чи ана? Хеле савремени кардагиян. Ара қапин. Ина остинои асон доран, ё навинкаан ози. Ина кабутшина бо. Я бор дигар такрор мекунам ки и дукон дар бозори Корвонай. Рақами дукон чандае? 385. Рақами дукон 385, дарвозаи пажарка хат медонед. Ин ҳамин номрои поён дастае. Ҳамида занг мезанед, шуморо кадомит ки наметонед, раҳра ёфта наметонед, встречат мекунанд, ай раҳ мегиранд, штоби ки шумо ҳамин чизотона ёфта бигиред барои маъракаи арӯситон. Бо кадоме ки айноми канали Libos TV гап мезанад, шумо да скидка, специална скидка мешавад. Албатта. На боқи сарбаланда обод бошен. Кадоме ки имконият дошта боша ҳамида як лайк мемонед ба ёру дӯстотон, ба одамое ки тӯй доранд, метавонед ки равон кунед, чӣ ба ки ҳамон одамои тӯйдор бо мекованд, ҳамин чизои ҷои арзонша намеованд. Ина мо барои шумо ҳамаи ҷои арзонша, номрои телефонша мондагим. боқи сарбаланда обод бошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз. ассалому алайкум ба ҳама апаҳу хоҳарои азизи меҳрубон. Компания барои шахсоне ки перви шакшона мегзаранд регистратсия шудагиян нави чоко закасона ки карден 8 намуд духе, нами 8 намуд духе ки шумо дар ҳамаи расм мебинед. На вибор духтаро якташа интихоб мекунен, 1 рублда шумода падарка мебиёя. Фаромӯш накунен, перви шактона мегзарен, следующий каталог аллакай шумода туҳфа мебиёя.
برای همین قدر شانس از دست نتین. یک روز پیشای قدم های اولین خودتون در بیزنس خودتون بمونین و همه وقت موفق باشین.